ассалому алайкум дӯстони азиз, дугонаҳои меҳрубон. Умедворам, ки ҳамаи шумо хубу тансият ҳастен. Шукронаи Аллоҳ, ки мо ҳам хубем, тансиятем. Дахтаро, имрӯза влоги мо аз анами раҳ сар меша, чунки мо дар иҷа стоматолог рафтестем. Чӣ хеле ки шумо медонен, дар дигар видео ма стоматолог рафта будем, дандонма пломба карда будам, як дандонма. Дуюм дандонма бигем дору монда буд. Омадем ҳамихе бигем рамазон сар шид, дига нарафтем духтаро. Бо бигем ки дар рамазон дандони дору мондагӣ даркнида дуромада. Бо бигем ки пломбакунӣ омадем. Барои ҳамун хостам духтаро, ки каме ҳам боша барои шумо нишон диҳам. Иҷа чӣ хеле ки шумо мебинен, дар мо боду ҳаво беҳад ҳавои хушрӯ карда. Барои ҳамун хостам, ки камтар видео кунам, то ин ки шуморам бинен. Иҷа духтаро ҳозир мо стоматолог мерем, бо ҳамроҳи кудакоем, бигем ҳамакасаем оилавӣ. Стоматолог мерем духтаро, дони мара бигем пломба мекунав. Баъд насиб боша иншааллоҳ бо ҳамроҳи кудако бигем кудакоро тамошо мебарем. Бигем Тамошо. Яка Адам! Адам ще куди? даркат. Мам. Больше не хочешь играть? Это ты. Почему не хочешь играть? Больно очень. Гиракади. Адам! Амҷа канди дандонта? Боля бы магира накардам только. Адам! Гиранакади. Адам! Ҳозир кадом дандонта бинем? Адам! Идем до камдам.
духтарои ҷама барои бегаҳ камтар пирашкӣ кардам. Пирашкиҳои ма бинед чӣ хушрӯ омадиянд. бибинед беҳад мулоими хушрӯ омадагиянд духтаро ба картошкай. ҷама коғази махсус надоштум. Чӣ мондум? газет мондум барои равғанша кашида гирифтан. дарунаш чӣ хеле ки гуфтам ба картошкай. хамирш бошад чиай? Хамири расидай, стакан обай, баъд стакан ширай. Шир ҳамроҳ кардагим беҳад чӣ омадагиай? Мулоим омадагиай. баъд дрожжа ҳамроҳ кардагим духтаро. бибинед чӣ хеле мулоим омадагиай. беҳад мулоими хушрӯ омадагиай. пирашкиҳои ма бигем ки ҳамаша намехешид. ин барои бегаҳай.